Салом алейкум дӯстони азиз, созаи нағзаин саломатиё хубай. Тамошобинони азиз, нигоҳ кунед, пойафзолои туркӣ омадагиай. Ҳам қахушрӯ, ҳам пойафзолои туркӣ, ҳам сумкои фасон. Марамад ина касседа дар корай биёен аксияи беҳтарин рафтестай. Аксияи идона. Пойафзолошон аз 80 сомон сар мешавад. Турецкиян сумкошон ҳам хушрӯй ҳастанд ки 100 сомонай. Ина марамад биёен. Бозори Корвон тарафи пажарка байни 3-ум 4-ум дарвоза 103 магазин. Биёин духтарако. Шлёпкачои фасони туркӣ омадай. Духтарако сабукак ина марҳамат кассе присида буд. Марамат бори новинка омадай. Аксияи идона нархошон медонен чанд сом духтаро? 80 сомон. Турецкиян ира бинен чи химаделакош фасонакане 80 сомон. Кадомеша мегирен духтаро 80 сомони. Бозори Корвон тарафи пажарка 3-ум дарвоза 103 магазине на? Инамиро овардам ҳами хел ура кадан гирифтан. Айё бо ҳама срок кадага инаи бор омадай бигин ҳами бора лет ниш омадай бо. Диде на духтарако? Ҳар душ як шида, як тадус, як бор бақвата ина бадро ай пеш мешо. Ям 80 сомая? Ям 80. Ҳамаш 80. Ина ё амира лед мивариан шанда, ина айё омадай. Ина духтарако диде на? Аҷоиб хушрӯ сабукак тобистона 80 сомон. Инаму дош ҳастай маҳкамуш ишам. Ин нархи донаяй 80 сомон. Турецкиян духтаро обтовиш боз ҳам арзонтар мешава. Марамат беҳад вариантҳои хушрӯ бо нархи дастрас. Иша бинену хичхи фасонакай бисёриё макасимка фақат мепӯшанд. Ина духтаро макасимкои тобистона. Дарунуш мулоимакай диден аҷоиб хушрӯ 80 сомоне. Мана и цветшам хушрӯвай, и цветошам хушрӯвай, шлопкаошам аҷоибот фасонай. Мана и макасимкошам хушрӯи бадай. Доставка доранд тамошобино успет кунен биёен тамом нашава. Юра бинену духтарои қарасветка бисёр дора. Фасон нархи беҳтарин тамошобино 80 сомон турецки. Ина марамат барои туҳфа мегирен, барои савдо мегирен. Агар барои савдо гирен духтаро ино бо арзон мешава. Биёен. Ана баъд нигоҳ кунед духтарако, зеллаҳои оригинал омадай. Иёра медонен сангошон фарқ мекадай барои нархаш. Ина сангои оригинал ина касседа дар корай. Ҳатто стиралнида мешӯен як санг чашам намеафта. Беҳад хушрӯ и нигоҳ кунед ортопедаяи. Аҷоиб удобный фасон. Аз и чандта расветкаи ҳозиси нишонтон метам духтарако. Нархи и моделош 300 сомон. Ай ҳози то охира тамошо кунен. Турецки оригинал. Дига намудошам ҳаст. Мана иёе ки ортопедан. Мана 300 сомони. Сета расветкаи хушрӯ. Ана нигоҳ кунен и қисма. Инош бошад ҳамаш 280 сомон. Сангои оригинал. Марамат шлёпкачои фасон. Касседа дар кораи турецки обуфои хушрӯ. Пас биёен. Бозори Корвон тарафи пажарка 3-ум дарвоза даян. Инами 3-ум дарвоза биёен. Иро бинен хучхи хушрӯвай. 3-ум дарвоза духтарако 103 магазин. Яди магазинои шишагӣ. Ира нигоҳ кунед. И чанд сомай? Оригинал 130. И бо 130 будай диде на духтаро. Хулоса ҳози вай ҷудогона нишон месиём. Ина духтарако ҳози аввал шумо да зелора нишонитиём. 280 сомон. Чанд модели фасон. Ҳамаи моделҳои новинка. Рақамошон ҳаст бинависен доставкатон мекунанд. Агар хитон омада натунен, ина нависен доставкатон мекунанд дар равакак. Аксияи идона рафтестай духтаракои хушрӯ нигоҳ кунен ҳамхе фасонаи бори оригинал турецки 130 сомон шидагай то размери 42 будай. Ина 130 сомон. Ина ҳар он чизе ки нишон додестем ку духтаро ҳамаш турецкиай. Баъд медонен донаям доранд, оптовиям доранд. Ман шумода ҳозир нархи донаша гуфтестам духтаро. Оптовиям доранд. Ана нигоҳ кунен 130 сомон. Иқа сабукай ишлёпко, иқа хушрӯан. Марамат духтарако удобни турецки. Касседа дар кора ина марҳамат дархост кунен. Дар авакак доставкатон мекунанд ё ки биёен аз наздик бинен. Аз 80 сомон сар меша нархошон. Ина қисми поёна диден инош бо 80 сомониай. Айне ки ҳозир нишон додум 130 сомон. Бозори Корвон тарафи пажарка 3-ум дарвоза 103 магазин. Яди магазинои шишагӣ. Ҳозир ҳама ана михел шлёпкои фасон кофтестай оригинал турецки. Ино медонен туркира бори вайшай.
анаму брендои машҳуре ки 1000 чанд сомайку турецкира ина нигоҳ кунед Туркияй. Фақат ки варианти дастрастараш нархаш 250 сомон. Диден чиқа хушручаяй. Чанд ранг дора. Мана ҳозир ма шумода нишон метам. Рангоша бинен. Качествашта гап нест беҳад хушру будай. 250 сомон. Успет крен дихтарако ина аксияи до нарафтистай. Анай хели смс омадагиай. Ира бинен чиқа фасонакай. Ина каблук доруш ҳастай. Бе каблукуш. Хулас ино нархошон 300 сомонай. Мана хоҳен аз ин гирен, хоҳен мисол аз анаи навинко бигирен. Ҳамаи боро ҳозир нав омад турецки биёен. Бозори Корвон тарафи Пажарка сеюм дарвоза 103 магазин, ряди магазинои шишагӣ. Ана ино бошад 250 сомонай. Мана 250 сомон. Сангчоша бинен оригинал. Беҳатам хушру. Ана инош чанда япа? Ино аксияш даган 200 дона. Ина инош боша аксияш даган зела 200 сомон. Мана марамат сиёшам ҳастай. Хулоса беҳтарин моделакои хушру дар анами нуқтаи савдо. Инчунин аксияи туфлиёи фасон рафтестай. Туфлиёшон ҳамаш оригиналай. Иҷарама чанд бор навор гирифтагим. Худтон медонен ки борои фасони бренд мебиёранд. Фақат аксияш даган чанд пули кадани туфлиёра? 250. Ина ита туфлиёи ҷара. Ина диден ина туфлиё ай 200 сомон турецки андохтаро. Ай 200 сомон то 250 сомона пешниҳод шидагай. Баъд ҳозир як бренда ка нишонтон метиём. Норко баъд ини платформа доран. Қисми болора нигоҳ кунед. Норкои фасон 350 сомон шидагай. Марҳамат. Анами николетора нишон метиён. Ҳозир инами николет ҳастай 700-600 сомона туфлиай. Акция шидагиай. Дихтарако беҳад удобни хушру. Акция шидагиай. Нархшона медонен чанд сом кадан? 350 кадена? 350 сомон. Ина. идона гуфти чон ки ранги болиштай дарунуш ҳам хемулоимаки хушрувай ина марҳамат удобния каседа дар кор боша николетта турецки оригинал туфли 700 сомона 350 сомон бозори Корвон тарафи Пажарка сеюм дарвоза ряди магазинои шишагӣ духтаракои азиз 103 магазин мана 300 сомара бинен чӣ пуда хушру меиста удобния я намеги ки каблук дора хулоса биёен духтарако аз наздик бо худтон ҳозир нишонтон метем аз наздик бо худтон пӯшен бинен харидорӣ кунен касе ки омадан наметона дархост кунен доставкатон мекунанд се расветкаш ҳастад ина сабукша бинен бо иликои ман ҳамқа удобния ҳамқа сабука дидена духтарако ина духтарако тренди инстаграм анам хел шлёпкои пальчик ҳозир ҳама аз анами намудо гирифтаестай оригиналошай духтаро санги оригинал нигоҳ кунен сангша бинен чӣ хушрувай ҳичи намешавад нархшон медонен чанд сомай 280 сомонай лекин 200 сомаш ҳам астай вай сангаш дига хелай марҳамат дар кортон боша 280 соматон дар курай мисол ё ки инаҳа оригинали ё 350 кам набудан ҳозир 280 сомон шудагай ё ки 200 сомона дар кортон боша бинависед ҳам оригиналша доран ина 280 ҳам 200 сомонаша доран 200 сомонаша нависен расмоша мепартоян бинен фақат сангчаш фарқ мекуна оригинал нестай сангаш такшам фарқ мекадай 200 сомаша хулоса ина духтаро 280 сомон оригинал бозори Корвон тарафи Пажарка сеюм дарвоза омадагиан турецкиян сеюм дарвоза 103 магазин ряди магазинои шишагӣ биненда зелои фасон омадагиай иҷада туфлиои смсу инем хелио омадагиай бинен чихо хушручаяй мана зела фасон ҳамаи моделон навай духтаро иҷа 300 сомониан айно ё 300 сомон хира бинен духтарако ҳамаш ина нигоҳ каблук дорам ку вақте мепӯшен намеги ки каблук пӯшидагиен ҳамха удобния ҳамха фасонаю хи аҷоибот духтарако иҷара ман чандин бошид навор мегирам аллакай медонанд муштариҳо ки боракои хушруви эксклюзив бисёр доранд биёен ина борои навшон омадагиай барои ид бо акция рафтестай биёен харидорӣ кунен духтарако баъд лорико шлёпкагиша мепурсен ина шлёпкагиҳои фасонак тигршам омадаян лорика ё чанд план ва нигоҳ кунед турецки даётон боша ҳам ё 200 чанд буда ҳозир 180 сомон
мана кадом меша гирен шлёпкаги фасонак 180 сомон мана кадом меша ки хоҳен духтарако расветка размер ҳамаш ҳастай ира бинен духтарако турецки хермсои фасонаки 150-200 кам наметиян акция рафтестай 80 сомон шудагай духтарои мулои макай аҷоиб хушрувай нархшон 80 сомон ҳамаи цветош ҳаст як буракак биёен бо аз наздик биненда чӣ фасонакан мана кадомеша мегирен расветко ҳамаш ҳаст бори навинка дидена оптовиам нами 80 медодан ҳози дона даям барои шумо 80 пешниҳод кардагиан духтаро успед кирен тамом нашава ина ишлӯбкоям турецкиан ҳамаш ё чамплия 100 сомона мана марҳамат ира бинен чихи қасабука кане артапедои оригинал 100 сомон ё шама бозори корвон тарафи пажарка 103 магазин турецки пояфзолои фасон шлёпкачои хушрӯи ортопедически омадай нигоҳ кунен охи духтарони обычные ҳастанд ки 180 сомона ё дигар намудошам аст баъд охири наворо тамошо кунен 120 сомонашам аст нишон метим бозори корвон тарафи пажарка байни 3-ум 4-ум дарвоза мешава 103 магазин як бурака гана ин намудоша бинен хермсора чихе хушрӯчаян ана чанд цветш омадагиай ортопед кадомеша мегирен нархи беҳтарин 180 сомон доставка доранд оптовиам доранд духтаро баъд нигоҳ кунед ана ино ҳам хеле чебняй ҳам хушрӯай ки мулоимайда сабукай ортопедай иян нархи и бошад духтарако 120 сомона инош 120 сомонанд марама чанд расветкаи хушрӯ доранд духтаро ма рақамашона мемонам дар рӯи экран бинависен бо маълумоти бештара аз хичон пайдо кунен акция грандиозни рафтестай тамошобино успед кунен аз акция қафон намоне нигоҳ кунен инам туфлиёи 250 сомонай акция кардиян турецкай 100 сомон ина акцияи дона яктаи дутаи мондагай акцияи идона рафтестай марҳамат духтаро успед кунен ки тамом нашава 100 сомон бозори корвон тарафи пажарка байни 3-ум 4-ум дарвоза 103 магазин яҷи магазинои шишагӣ биненда духтаро чихе вариант бисёрай иҷада ҳами инаи ба якора дидестен духтаро макасимко ман навор доштум даётон бошад 250 кам набуд навор мегирифтам ҳози акция шидагия ина 100 сомон ҳами қами басанушко удобниян духтаро я намуд сабукан ки бовар кунен ба дараҷаша ина каседа дар корай духтарако марамат чанд расветка дора аҷоиб сабукака як буракхтон биёен биненда нархаш беҳтарин 80 сомон кадомеша мегирен 80 сомонӣ ина расветкооша нигоҳ куненда чихе расветкаи хушрӯ дора баъд ҷада бо макасимкоош аст ина шлёпкоош спортивни ҳаст ё ямами 80 сомона ё 70 ё 80 сомон хулоса 80 сомон баъд ина нигоҳ кунед макасимкоҳо ҳастай туркиян макасимкоҳо ҳамаш нархошон бошад 80 сомон бозори корвон тарафи пажарка байни 3-ум 4-ум дарвоза 103 магазин яъни магазинои шишагӣ инаму чамбинен чихе хушрӯвай 80 сомон ина духтарако бо хоҳиши зиёди шумо пояфзолои ортопедически марҳамат турецкиян беҳад хушрӯчаян диден ира бинен ҳам хемулоимакай хушрӯай дурунушки удобни беҳад кожни оригинал акция рафтеста инами бори 500 сомай акция рафтеста 250 сомона ина падошуша бинен духтарако акция рафтеста 250 сомон кардагиан бори 500 сомара ҳози и цвети коричневишам доштай марама дар кортон боша ҳатман биёен инаям ортопедая ино чанд план инам 250 я ино 180 сомона ишам ортопедический лечебный марҳамат акцияи дона биёен макасимкагишам ҳастай ино бо 170 сомон бисёри ортопедически мекованд духтарако ина биёен дар анами нуқтаи савдо ҳастай бозори корвон тарафи пажарка байни 3-ум 4-ум дарвоза 103 магазин ана баъд нигоҳ кунен норкои фасон ина дидена платформои хушрӯ кадомша мегирен 350 сомон марамат беҳад фасонакан интихоба бинен чихе зиёдай духтарако ҳам ваёшам ҳаст флат инамино ҳамаш ортопедан
Іш 200 сомона. Ай поёмдагиё чи? Ана ё 180 инай пеш бигленшон ки нам маҷуда ё 120 сал чил пан намедичон. Ина 180 сомон духтарако марамат. Моделиш нестай ҳеҷ ҷода ин. Анаҳа. И чамплай? Ҳамаям ё 180. 180 сомон духтарако. Ана ишлепкой поён чансман? Ин ҳейнамду. Ина ҳо. ё 180 ё 100 120 як нам. 120 сомон. Баъд инаи красовкомонам амҷам. Ё чампла? Ҳамаша даҳузи дами вай 200 кадаг. Ина 200 сомон даетон боша ино чанд сатсма будан духтаро борои қимати буд. Ҳози аксияш дагай. Аксияи ду навзи дохилам буд рои маш мода нишонитим. Нигоҳ куненда боракошон хушрувай. Баъд борах чун миёран дасти аввалай. Ина биёен аз наздик бинен. Духтарако азанами кашлёк клачайда аҷоиб хушрӯ ҳам банд дора ҳам занҷир беҳад фасонаи турецки необычне ина мисол барои туй барои ягон ҷо рафтан варианти беҳадам фасонакай ана марҳамат кожнишам аст озима шумода нишон метам биненда чихе хушрӯвай турецки акция эълон кардан чампли кадем 100 сомон мана Туркия оригиналай духтарако ина айвай зардиш и цвети сёшам ҳастай туҳфаям барен туҳфаи беҳтарин мешава ина дар кортон боша ё 50 сума ина турки ҳам хушрӯвай чармошон мана марамат духтарако 50 сомон кадомеша мегирен 50 сомон мана ози кушода нишон метиҳан дохилшам бинен чихе хушрӯвай 50 сомоне ҳамаш оригинал турецки кадомиш дар кортон мешавад дархост кунен доставкатон мекунанд ина инамдушам будая инаёям 50 сомон бозори корвон тарафи пажарка байни сеюму чорум дарвоза даян биёен инҷада бо клачо ҳаста барои арусако ваям 100 сомай ваёшам 100 сомон марҳамат рюкзакои хушрӯ доранд ина рюкзако чанд сомон ина турецки рюкзакои фасон кадомеша бигирен 100 сомон расветкош ҳастай тарафи пажарка байни сеюму чорум дарвоза 103 магазин ряди магазинои шишагӣ марҳамат тамошобинони азиз биёен иҷада ҳам пояфзолои хушрӯ доранд ҳам сумкои фасон доранд мана 100 сомон туркияна мана ҳамаи борои ино турецкиан духтаро марҳамат биёен бо аз наздик тамошо карда бинен анам бежбишам ози аз наздик нишон тием духтаро хушрӯ дар ҳақиқат ҳам хушрӯ духтаро 100 сомоне ина ирӯз пага боз ҳам мактаб сар мешава марҳамат гирен бурд мекунен барои фарзандотон бигирен тамошобино хушрӯвай турецкиан мана нархи беҳтарине ки материалашда гап набудай худаш маълумай нигоҳ кунен замокоша ина ваёша бинен чихо хушрӯчаи дастоша хулоса мана кам мондагиай нархошона 100 сомон кардагиам сумкои фасони туркӣ бо омад духтаро каседа нарасида буд марҳамат биёен ина бинен ҳамаш падбрендай аҷоиб хушрӯвай калон майда тамоми намудуша сози якта ба якта бо маш мода нишон метиҳам инамҷа кадомеша мегирен 100 сомонай бовар мекунен туркиян ҳамаш инаи моделоша бинен бо кашлёкча дора катиш хулоса 100 сомон аз ҳар як моделш чандтаи расветкаяй и кӯҳам кожаш мулоим инаи моделша аҷоибот хаки цвет ана баъд инаи тарафа биненда хулоса тамоми моделое ки дидестен духтаро ини қисмда бо майдоош ҳастай турки оригинал 100 сомон бозори корвон даян духтарако тарафи пажарка байни сеюму чорум дарвоза 103 магазин ряди магазинои шишагӣ ина тамоми намуди сумкаву клачу чизе ки дидестен нархошон 100 сомон шудагиай интихоб хеле зиёдай рақамо ҳаст дар рӯи экран омада натонен нависен доставкатон мекунанд ина духтарако бо хоҳиши зиёди шумо анами сумкои замшве ки пирсида буден бо омадагиай турецки оригиналанд беҳад удобни хушрӯвай дидена духтаро нархш бошад 150 сомон туркӣ калони фасона инаё замшвиян иш кожая иш кожая тигр ана ино бошанд замшои оригинали дохилошон ҳамаш кожа хулоса бинен расветкош чихе хушрӯвай кадомеша мегирен 150 сомон бинависен бовар кунен интихоб хеле зиёда иҷада
аян замча 120 аян чанд аст? Инаишам замшай ази 120 сомон дига цветушам ҳастай. Бозори Корвон тарафи Пажарка байни 3-ю 4-ум дарвоза даян 103 магазин марамат биёин духтарако аз наздик тамошо кунен. Аз ин тараф боша ҳар он чизе мебинен 100 сомонай. Ина марамат 103 магазин.